Салом алейкум, акай Бобоҷон, ҳоҷӣ, зинда боши, акаҷон, аз замин то осмон миннатдор. Духтарак ёфт шид, худо ба шукр, соғ саломата. Аллоҳ нигаҳбон, ҳоҷиҷон. Ҳамун суратрако, видеокора ака удалить ки дар хок посадка. Худованд нигаҳбон боша, ҳоҷиҷон. О, иншоалло, ба хайр будам. Рӯзи буромадагиш ин ҳозир дар мошинам гирифта бурдистамуш. Шамол бай рафтан, ака ба қабш кардан. Омадам, ай даст шумо гирифтимша, навапеш падару модарша бурдистам. Мақсад, ҳамин видеои хитам дида будай, мақсад, гуфта кинам, гуфтесае ки ҳамон гуфт ки буча там омадагиай, ҳамхали хичам, мақсад, хеле бо дилаш гард шуда. Хулоса, ҳамхе худат хеле сабаб шидаги, акаҷон. Аллоҳ нигаҳбонат, зинда бош, ака, аз замин то осмон миннатдор. Салом, дӯстони азиз, шаб бахайр. Алҳамдулиллоҳ, видеоро диде ки аввалаш Парвардигор шумо сабаб шиде, паҳн карде, хоҳар ёфт шид. Худованд аз ҳаматон розӣ бошад. Дӯстони меҳрубон, дуо мекунем, ки дигар гумшудагиёрам биёванд. Алҳамдулиллоҳ, дар тӯли инами як моҳ уже мо панҷ шаш каса ёфтем. Яъне ҳай мебинам, баъд мебуроям, ба ҳар чӣ мегӯянд, баҳонаҳои гуногун: дар иҷа будем, дар уҷа будем, ё ки хай баъзеш мушкилӣ доранд, баъзеш касали рӯҳӣ доранд. Як чизи дига то бигӯем: як бародари дига, Ҷамшед ки буд, бародари Ҷамшедам иншоаллоҳ ёфт шид. Ҳаракат мекунем, ососта видеошон бо удалить кунем, видеои пешакишона дар назар дорам. Ина дина як та ёфт шид, имрӯз духтарак ёфт шид, алҳамдулиллоҳ. Парер бо бача ёфт шид. Хулоса, дар байни ҳами як моҳ қариб ҳашт кас мо ёфтем. Яъне Худованд худаш, Худо аз ҳамата розӣ бошад. Бачаҳо, ҳаракат кунед, ба падару модарто занг бизане, ҳаракат кунед, баъд не баъд пайдо меше, видеоро удалить ки гапу чап мекунед. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Бародари азиз, рақамҳои десуда, ин рақамҳои граница анд. Ҳар рӯза, ҳар рӯза, алҳамдулиллоҳ, бародарои мо граница рафта омада ҳастиянд. Худтон шароитошро бинед. Компания Ҳоҷиён, аз номи ман суҳбат кунед, иншоалло, бире, ба соғ саломат меоед. Ҳамаи нархи навош 8000. Ассалому алайкум. Ина мардум, салом алейкум, мардум, ай граница омад, бо пересадка даем. Насиб боша, мерем як пиёла чой и Москва. Ҳай ҳай, барфам задайсай, мошалло, хушрӯак задайсай. Мардум, чапонотонро пӯшида биен. Инам мошини пересадка мекардаги мошин монад, акай Анвар. Удофам дида будем, акай Анвар, мошалло, шофёри беҳтарин ай. Ана э э номер наметоба, барф задаги. Ина граница рафта омадагиё, шофёро, пассажиро. Алейкум. Ина бо як бори дига, инам кафе, бачаҳо шиштаяну. Хай, занакура намегирем, мардум. Ина акам мепурсем. Салому алейкум, чӣ хел, брат, граница чӣ хел рафти омадӣ? Хай, бишин, бишин, шиштан бесплатный. Ягон жалоба ҳаста? Гапо дарам, ягон ғам пам наметаҳанд, ҳама 100%. Ана печать мечат, короче, як сол регистрация надоштем, ҳамара туғрӣ кардаву чиз монад, 100% карда дод. Насиб, иншоалло, соҳу саломат ба ҷои худмонам мерасонад. Ҳама хел. Ягон жалоба нест, ҳама 100%. Таға, чӣ хеле қанал рафти омад, ягон жалоба надорӣ? Жалоба ёқма, тоға? Шумо чӣ хел, студент? Ягон камбудӣ нест, нағз рафта омадем. Шофёр чӣ хела? Ягон ҷода паспорт нишон додем, без документо ҳамин чандта ГАИ буд, салому алейкум кардем, хай, ҳамаш 100% гашта рафтем. Е акай дига, хай, бо гирифта гаштем. Мана, гӯш кинен, ака, бо як чи дига да. Ина имрӯз чандум? 2-11-2022. Маштакова, ина Маштакова, ҳами апара 18-та печати фальшивый ша анрюд када додем. Ина, хай, ина, короче, 18-та будааст. Так, мана паспорт тоҷикӣ. Ха, суратош ҷошо нишон наметиҳем. Инам хек, мардум боша, агар клиент плиенто. Омадан гирем. 100% мебарем, мебиёрем. Апашко граница рафтан омадан то ҳоля мороженик мега. Бале, саломат бошитон. Мошин чӣ хеле мошин? Мошин нормальная, мошин 100% рафтем, гуфте гапо тугмат намеҷем, ба ҳама 100% рафта омадем. Беҳтарин мошин. Раҳмат калон. Ина ха мошинчаро бо як бигирем да, ина ина. Е, бача маҳкам не. Ин ҳамин мошинчаи мо кам-кам лоя раҳ барф хаол бо ҳамаша видео када рӯй мекунем иншоаллоҳ. Чо гузашт ҳамаш ба фикри мун 100% ҳаракат кардем, хайр ягон проблемаш нест, расход нест. Бародарои азиз, ягон камбутеш ҳаст, не гап занед шофертонда, агар набошад классҳоро бизанед. Бачаҳо ба фикрам шикамш гушна, барам камтарак. Мо буромадем, рафтем, короче, рафтаисем. Ҳамаш 100%. Мардум ина кафе гуфтагӣ, ина бачако аз граница буромадем, ай барфу борон гирифтем омадем. Ҳама чойхӯрӣ апашко хай чой хӯрдаиста. Насиб боша, ҳозир бо дальше видео мекунем.